Асон? Асон. Чӣ шумо? Нағз. Саломатия нағзми? Ҳа. Худом дурустми? Ҳа. Коро чӣ? Нағз. Корои мактаб ми ё корои боғча ми? Корои мактаб нағз. Ҳамаша Боғчаам нағз будми? Не, мо боғча даромадагӣ не. Не ми? Не, мо хондагӣ. Рост мактабе? Ҳа. Хонум мешидидми? Ҳа, хонум мешидам. Номтон зи шумо? Семирҷон. Семирҷон. Семирҷон чанд сола шумо? 7. 7 сола? Ҳа. Зӯр ку. Ҳамин гӯед 12 апрел рӯзи чизе буд? Рӯзи кайҳоннавардон. Кайҳоннавардон? Ҳа. Медонидми кайҳоннавардон? Яккумин шуда ким рафтаги кайҳон бу? Сари ҳарфша гӯм? Га, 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 ри. Ё байта га қошуниме? Ҳа? Гагарин. Гагарин. Гарин не, Гаринич мумкину, Гагарин не. Гарин не. Гарин. Гарин. Гагарин, Гагарин. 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 Юрий Гагарин. Юрий Гагарин. Яккумин бор шуда, ҳа? Ҳа. Рафтаги унҷо. Ҳа, пардаги. Ҳа, рафта омдаги. Ҳамин шумо намедонидме? Не. Рафтагишона? Не, ҳоли. Мо ҳоли майда будем. Ҳоли майда будед, ҳа? Ҳа, ҳоли мо 2 сола будем. Унҷо шумо 2 сола будед, ҳа, ҳа. Ҳамино рафташон шумо 2 сола будед? Ҳа. Гагарин, космос рафташон. Ҳа. Унҷоҳо чӣ бошад ба фикратон? Моям равим як чағзда мешадми? Ҳа. Ҳа? Ҳа. Чӣ ка рафтан мумкин унҷо? Самолёт ки мерим. Самолёт ки? Мо ба билет мефурӯшадми? Космос бе? Кайҳон бе? Мефурӯшад. Чанд пули билеташ? 5 сӯм. Ҳа? 5 сӯм. 5 сӯм? Ҳа. 5 сӯм. Чипташ 5 сӯм? Ҳа. Ҳа. Ин чиптаи ҳамон мефурӯшадми? Ҳа. Ҳа? Кайҳон бе гуфта? Ҳа, мефурӯшад. Шумо ягон дидидми, хадидоми шумо? Оилавӣ рафтом як? Як бор рафтем, рӯзи яксолагӣ будам, аммо намедонам, рафтем. Ҳа, кимҳо рафтон? Ҳамамо. Хонангиҳо ки? Хонагиҳо ки. Падар, модар? Ҳа, ҳама рафтем. Фақат бобоё Адрасмон дар буда. Ҳа, чӣ хел будааст унҷо? Адрасмон худо Адрасмон товар шудагӣ. Ҳа, Адрасмон бе? Ҳа. Ҳа, шумо Адрасмон бе рафтон? Ҳа. Ман Кайҳон бе рафтам, мефтиям? Адрасмон бе рафтем. Адрасмон Кайҳон боим ме? Зӯр Не. унҷа, ҳа? Ҳа, ваҷа зера воқи шаҳри. Ҳа, хона зӯр ме? Ҳа. Хушрӯ дигсан унҷа, обу ҳавош тоза. Ҳа, обу ҳавош тоза. Аммо як бор зимистон шавад, ҳаво ганда хунук мешавад. Ҳа, қоня. Ҳа. Он тарафа хунук де. Ҳамин хел барф меборад. Не, е, ҳамин барф то ҳаминҷа мешудагист? Ё унтуме? Не. Ҳа. Мана мана қаба барф мебороде. Е, е, ҳамин қадар. Мана мана қадар. Барф бози зӯр даст де ҳаминҷа? Ҳа, ганда зӯр мешавад. Ех. Абубакр уко, вай, аз дер онҷа як ҳафтонда тем, меги, ман як ҳафтонда тем, мехӯрад. Мехӯрад? А. Обед дакор набудагисти, а, хебе? А. Хӯроки нисфи рӯзӣ. Умуман дакор не? Намедонам, худаш медонад. Барф ки сер мешавад? Унҷо мӯл бошад, на барфи? Худаша як бо мо хона даромадагӣ буда, Ҳа. ҳамонҷа ба Абубакр кӯча баромадагӣ буд. Хуб. Сони мо Абубакр кофта гаштем. Ҳа. Ҳам ту бинем вай тарафи вай ба барф хӯрда шудааст. Барф хӯрдааст? Ҳа. Вай барф касал намешавад ми вай? Барф хӯрда шинад? Як бор касал шудагӣ аммо. Шуд ми? Ҳм. Дидид ми абшти барф де? Ҳа, аммо ҳозир вай куҷо намедонед? Куҷо дидӣ намедонед? Самолёт ки мерем? Шумо худтон гуфтед ку самолёт. Ҳа, самолёт ки мерем. Ҳа, самолётро медонед куҷонда? Ҳм. Куҷонда? Аз ин Гулистон мегзарем. Аҳа. Ҳамо пештари Чкаловска, ҳозир Гулистон шудага унҷо? Ҳа, ҳозир ҳамонҷо Гулистон шудагӣ. Ҳа, унҷо Гулистон шудагӣ. Ҳамонҷонда самолёт мӯл. Ҳа. Якташа мешунда ҳайка меридде? Ҳа. Ман ҳай намекунам. Ҳа, кӣ май мекунад? Вай шаку, охранщикаш. Охранщикаш? Ҳа. Ваяш. Пилот. Ҳа, пилоташ. Худо шаркати мебарад, мо ҳай намекунем. 5 сӯми мебарад? Ҳа. Рафту омад 5 сӯми ё 10 сӯми Не, мешавад? билет 5 сӯм, рафту омад 100 сӯм. Рафту омад 100 сӯм. Унҷо рафта ягон ҷо хом мерид ку, ягон хона будагист унҷо онда? Хонаҳо. Хӯрду хӯрок оля, ҳамаш умуман 100 сӯм мешавад. Гаш мерид 100 сӯм мешавад, мебид 100 сӯм мешавад, аммо билеташ 5 сӯм. На, билет 5 сӯм, лекин 200 сӯм расход мекунед. Зӯр. Барои чӣ мӯли бачаҷаҳо гиря мекунад? Ким ҳамоя зиқ мекунад, ки гиряшон мебиёд? Ким мӯли вақт зиқ мекунад бачаҳои? Ҳамон бача одамро мезанад, гиря мекунад, ҳама ғам метиҳад, ина накун, вай накун гуфта ҷанг мекунад. Накун нагӯнди, а? Накун, накун наги ҳамаи хона вайрон мекунад. Аҳа, накун гуфтан дакор де. То'рimi? Агар ҷанг кистодан дакор дасте. Накун гуфта. Шумоям накун мегӯям мегон коро? Аҳа, шумоям ҷанга меистодианд, я? Ҷанг меистодианд. Ҳам ба сони шумо гиря намекунед ё гиря мекунед? Гиря намекунед. Гиря намекунед. Ҳа, алака адат кардагӣ. Ҳа. Ҳа. Адат кардагӣ. Ҳама корро вақташ мекунед акон. Кадом корро накун мегӯям ки шумо мекунед? Чо кардед ки хонда? Ҳеҷ кор кардагӣ нема. Деворҳо хат кашидед-ме? Укочам хат кашидагӣ, апушти укочам моро ҷанг мекунад. Ҳа, апушти укочто. Дадом мегӯяд ки амниқ укочам қалам те мегӯяд, мо тим вай девор ба хат кашида мепатод, сони айб гадни шумо мефурод. Ҳа. Ҳа, ҳамон қалама додан накор неде? Дадом худашон те мегӯяд. Ҳа, айба ҳам ту кофта қавати гап баравим, дадотон худашон айб диҳанд, я? Ҳамон қалама те мегӯяд ка? Ҳа. Ҳамин шумо асоқ ӯям бай ку, ҳамин дурӯғ гиря мекунед де. Ба нани йогурт хӯрам гуфта. Ҳа? Шумо як хуторак бинам пур кардагитон? Не. Не, не? Пеш мо хонаи адрасмонда мегаштем. Сари мо инҷо ба хона Унҷо пур ки намешуд. Не. Унҷо худаш пур буд, уже то манагӯй. Не, ваҷ абояш буд, инҷо ба абояш нест аст. Ҳа? Ҳа, ҳа, дуруст. Ани инҷа абойдоро ве пур кардианд ҳам укото. Хат кишта. Абойдор Ақла не? Чизе хушрӯ киштаги, не? Не. Чизе киштаги? Ҳеҷ не. Ҳам ту фақат дам дараш чиз. Ҳамин ручка ки ман намегифта, ҳа? Ҳа, дуруст. Хай, калон шавам, мумкин рассом шавам. Рассоми бузург шуда. Бози бучамам рассом шудаги. Ҳа? Манам рассом. Апши хона киштана веям эсё. Бобом ку аз ин ваям рассом. Бобом пеш мактаби санъат бихонаги буда. Ҳам отон буётон рафтик будид, ҳа? Рассом мебе. Зӯр. Ҳамин вақте шумо савол де. Чу ҳоз гӯед ҳамин мӯли одамои калон феъл ки мегарданд. Хе чеҳри хандон кушод неде? Ҳа? Пайхас кардигим шумо? Аҳамият додагим? Ин бачачо ҳама хурса, мактаб меран, боғча меран, хурса ханда кида, боз ки мегарданд. Калону зиқ. Калону зиқ. Ҳама хе ханда, чеҳри кушод не, ҳама зиқ. Чизи байдошон ҳай не, ҳа? Байд, байдошон мешавад. Чӣ байд мешавад ки ҳама зиқ мегарданд? Мо падару модарамонро зиқ мекунем, ҳама падару модарро зиқ мешавад. Бачачо зиқ мекунанд? Бачачо зиқ мекунанд. Чизе гуфта зиқ мекунтон шумо? Ҳеҷ намегӯям, фақат укочам зиқ мекунад. Укочито? Ҳам ба веё зиқ мешаванд? Агар зиқ накунанд, хурсанд мегарданд? Хурсанд мегарданд. Хурсанд мегарданд. Зиёд. Ҳамин гӯед сони, ҳамин бачаҳои майда ку, чӣ хел мефаҳмем ки ваҳо калон шудиги аллакай? Чӣ хел калон шудиги? Ҳа, калон шудиги бача чӣ хел фаҳмем? Аввал зодрӯзаш мешавад, сони калон мешавад. Ҳа, зодрӯз ки, ҳа? Зодрӯз мешавад. Ҳар сол. Ҳар сол. Шумо кай ба зодрӯзтон? 4 сентябр. Сентябр ба оле. Калон мешид, бо? Калон шуда сони ким мешид? Калон шуда духтур мешад. Духтур? Вай, духтури зе мешид? Калон. Духтури калон. Главврач ме? Зӯр. Главврача кораш ҳама зӯр. Ҳама ин команда ки мегардид. Шумо ин корро кунед, шумо ин корро кунед. Ман рафтам, отдых кунед. Ҳарорати ҳаво рӯзона 22-24 дараҷа гарм ва шабона нуқташа монед. Шабона 12-14 дараҷа гарм мешавад. Фишори атмосфери 746 миллиметри мерасад. Шамол бошад аз самти шарқ 3,8 метр дар ҳар сония мевазад. Бинандагони азиз, ин буданд шарҳи муҳимтарин хабару гузоришҳое, ки давоми ҳафтаи равон омода ва пахш гардид. Барномаҳои дигари телевизиони ҳафт ситора идома дорад. Эхте, офарин, часпни. Зӯр, шумо кор ба қабул. Ҳар ма чанд пул ойлик дед? Ҳазоре. Кори мана эсоқ шумо вайде кишта мегиридде? Не. Нони мана нимта мекунед. Нони шумо нимта намекунам. Нони ҳар ду моҳ дутта мекунем, а? Чанд пул ойлик дед? Кор ба зӯр, шумо маъқул шуд ман ба хонданатон. Бурро овози баланд зӯр мехондед. Ҳар ма чанд пул ойлик дем шумо ва тӯри мебиёд? Ҳазоре. Ҳазор. Ҳазор? Ҳазор? Ман ҳазор намегирам оле. Ва ҳазор сомон ойлик мегирам. Шумоям ҳам бутон ки яхи гирид хиёлтон. Ҳазор гифта вайми це мегӯяд, тӯри мебиёд ми шумо бе? Ракиро пули, обед пули, ҳамаш ҳисоб китоб кардид? Чанд пул ракиро пули мешавад рафта омадтон? Як сомон, як ним сом. Як ним сом. Ҳар рӯз рафта омад. Обед пултон, обед ба чанд пул мехӯред? Обед ба 50 сом. 50 сомон. Ҳар рӯз 50 сомонӣ мехӯред. Ойлик мемонад меоитон ҳар рӯз 50 хӯред? Мемонад? Мемонад ме? Бо ойлик мегирам. Бо ойлик мегиред? Та бо мегирам ку, адо шавадам. Тӯри, гап нест. Ман бошад шумо ябо даронда мегӯям. Мана ба зӯр ҳай кандидати барои барандаи обу ҳаво, а? Шуд, шояд мо шумо корба қабул мекунем. Саломат бошед. Ҳамин гӯяд якта мақола дастаи тоҷиконда. Бо моҳ шинӣ моҳ шавӣ, бо дек шинӣ дек шавӣ. Дек шавӣ. Лекин сиёҳ шавию аслаш. Лекин дегам шудан мумкин. Дег худаш сиёҳ. Дадам ҳамин мақола мегӯяд. Мегӯяд, на? Ана дидед, ман бекор намегӯям. Мана одами қалбайде, се мегӯяд, кӯнадон. Гуфтам хе мегӯям. Ҳамин зе мазмунаш ба ӯйтон. Зе мегӯяд, ин чизе гӯяд, чӣ мефаҳмед шумо? Бо моҳ шинӣ моҳ шавӣ, бо дег шинӣ сиёҳ шавӣ. Ҳамун ба бачаам гуфта дадотон зе мегӯянд давоми гапшон. Агар дег ба мешинӣ, тагаш сиёҳ мешавад, сиёҳ мешавӣ. Моҳ биям шита мешавад ми ки? Не. Шита намешавад. Чӯ моҳ ҳам гуфта гӯнҷа? Аввал дута аввал дорем. Духтарам ҳами? Духтарам гӯӣ? Муҳибба, Меҳрофарин, Оша, Нозанин. Шумо мактаби чанд мехонед? 24. 24 куҷо? Гимназия. Гимназия 24? Ҳамин 19 микрорайон. Ҳа, 19 микрорайон, 24. Мактаби ман. Ман ҳамҷо хондагӣ. Шумо ҳамҷо хондагӣ? Ҳа, хе. Мактаби Бобоҷон Ғафуров? Бобоҷон Ғафуров, ҳа. Дуюм этаж синфи мо буд. Али мо як. А тарафи эсин, ку тарафи он 19 нигоҳ мекардагӣ. Ҳамҷо ҳам. Мо сеюм этаж будем, дуюм этаж фурондем. То бора мехе ё мефроид ё меброид. Аз мо якум этаж фурондем. Якум, сетки падал наброидтон? Не, падал. Ҳа, шуд. Моҳ ба оймо меша, болои оймо шита мумкин не? Намешад, Не. Не. Хе ба ин ба ин ҳама хе ки мазмунаш, ман шумо фаҳмонам ме? Агар масалан ҳамин одами кораш пешу мерафтагиш нед, кортон пешу мерад. Одаме ки кораш пушт ба фақат ва муғамбир, Ҳеҷ кор намекунад. Ман ҳамсифом муғамбар. Ҳамсифото муғамберми? Ана бу дастиш монде? Фақат чорта муғамбер дорад. Мана моҳо дек. Дек? Ҳа, дек ҳамаш. Ин дигарош айку Аллохон ҳамин кор бавеш, валҳо моҳ. Моҳ? Ҳа. Бо моҳ шинӣ моҳ шивӣ, бо дек шинӣ сиёҳ шивӣ. Дек ким будааст? Муғамбер. Ана муғамберо. Моҳ ким будааст? Моҳ Аллохона. Аллохона. Шумо ким ки мешинид ако? Духтарчо ки. Муаллимон ҳам хел мекунанд, ҳама писар духтар мешинанд. Ин асёқ вая моҳ ҳамаш духтар ку, ҳа? Аллохона ҳамаш духтар ку. Ягонта Аллохон бачаҳотон нестми? Ҳа? Ҳа меохед? Бо дасте якта моҳ, ҳа? Ҳамина ман гӯед. Шумо меохед ҳамина? Ҳа, манам ҳа. Шумо Аллохонамо бисёре. Аллохонтон бисёр ме? Дек кам будасти, ҳа, синфанде? Дек кам. Дек кам. Шит, гап нест. Хай майлаш намеша гимназия 24 ба ҳамашон би салом, ҳа? Шуд якта хай гӯй менамеша? Е, ман шумо тӯҳфа надодам? Ман чӣ шумо гусел мекунам бе тӯҳфа? Тем более бо шумо гимназия 24 мехондид, ҳа? Мани шумо бе ширкати Малошни Радость йогурт ба маза, ҳа? Инҳои хӯрда чо мешид? Моҳ мешид. Моҳ? Ҳа, дег намешид. Ҳол гуфтим ку дег духона? Ҳа, духона. Моҳ? Аллохона. Аллохона. Шумо ино хӯрид моҳ мешид. Моҳи калон мешид. Моҳи калон? Ма моҳи калон не, моҳи калон дарё дорад. Моҳи калон дарё дорад. Амалаш намеша хай гӯй? Хай. Кит шоу бентон гӯй? Кит шоу бентон. Хай. Хай.